Ассалому алейкум бардаро, подписчикои канали главни мо шумо тоб мушнома каса созен хубен зинда сарбаланд бошен. Бардаро мисли вақта мо дар хизмат шумо қарор дорем мошинбозори шаҳри Душанбе дар бардаро. Хулас ана гуфти гапо чанд намуд мошинора сёмка кардаген пешкаш шумо мекунем. На ана бардаро чӣ гуфтам дорам фақат шумо лайкҳоро бизанед кадоми дар ин канал подписатсия кардаги нестем бидуни подписатсия кунед. Навор як рӯз дар канали главни мебура бо як рӯз дига дар канали тоб мошино 01. Кадоме дар канали тоб мошино 01 подписатсия кардаги нестем бидуни канали майдаки модам подписатсия кунед. Бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо сар бозӣ рафтаест ки миқдори чиптҳо гарени камай шанси бурд калона. Се ташоҷоза 120 конвертҳои пулӣ миқдори чиптҳо гарени калитсаш пасти пас дар ҳамин Тоҷикистон номери 1 бигем хизмат таъриф намекунам. Ай ҳама калитса чиптаи паста ма гузарондесам ба ҳамин хотир ба дастгирии беҳтарини шумо мо ҳар ҳафта бозиҳомона гузарондесем. Бардаро нархи чипта 45 сум 10 та биги 1 та падарка. И дадонагоҳ падаркаи шумо бо призои хича дорад. Дадонага қад фарқ надорад кадоме чизеро бурд куна бардаро болош да як iPhone 17 Pro Max я ҳисоби мо шумо да туҳфа мешавад. Рақамҳои WhatsApp да 556 320 да салом месед чекот намефарад автоматик штокчи бозӣ мошен. Ҳама каса да номтон зада я дастгирӣ кунед. Ҳамин ҳафта бозиро бигзарем ба дастгирии беҳтаринтон. Ҳазор раҳмат ба диққататон. Зинда ва сарбаланд бошед. Бардаро боз як Opel Astra G мотори инжекторқаи соли 2001 бамперои пешқафора полни спортивни кардагаан 4 дискаи мошинча да намерасад тамом. Фарои колсадор, фарои лупадор будай. Ана ака ҳуҷҷат солна дора ака? Утил дора? Тамом сами главни утилиша. Ана ҳуҷҷат солнаш бушида будай утилизатсия дора. Бахша акаҷон як тараф месен. Неки бамперои пешқафо қати фарои пешқафо зур кардаги ду гуруштела бо гуруштелаи овоздор бардаро. Марамад атсекои қафош нозада будай бардаро. Идами 4 диска мезани як танировка чаш мекини мошинҷон мешава. Ҳолати салон потолок. Скаменкои чӣ хеле дора? Опси. Дар пеш электрорегировка ба кои рули опси дошта скаменкои пеш опси буда шток прибори колсадор коробка механик консоль бо мониторчаша бинед. Ирам 4 диска я танировка. Объем мотор 1.6 инжектори аккумулятор шавспет дизидан кардан шо кардан. Ҳолати фартуки пеш чашковари нест стойкои ланҷрон нозада. Нарх боша бардаро 59000 сомон боз муомила мешава. Мошини полни ака мега губкават шумализатсия 59000 сомон конкрета муомила мешава. Рақаму табуг ака 985 57 40 43 марама рақаму зер навода занзай алоқа кунед. Бардаро Toyota Corolla нархи даста сборка японка бардаро кадом успет кад ош шава. Барои ки японкош гарени ҳам бозор даможе камчин шидаган нестай. Ба кадом ход японка ҳам тоза меша экономични ҳам тоза. Нархи даста сай бо бардаро замира хашон тай навеста 85-90000 фурухтаиста. Барои ки японкаш нестай ба ин хотир қимат меқапан. Соз 2007 ака 2006 дай марама дарои қафо электропакет марама дулати салон потолок тоза. Марамоз як ҳолати тарафшона 4 дар электро блокировка дорад, неки на самом деле салончаш топ тоза будай бардаро зинда. Марамоз як ҳолати мотор шама мебинем бардаро. Объем мотор 1.5 марамад ҳолати мотор пеш нозада бардаро марамад ҳолати фартуки пеш барна хулас объем мотор 1.8 рақаму табугака 78 75000 сомон боз муомилаш 900 82 71 79 марама 71-79 марама рақаму зер навода занзай алоқа дабран лайкҳо дастгиҳо фаромӯш накунед. Бардаро бачаҳо кермиди XL тоза кофтан бардаро на марама тоза XL варианти Америка сборкаи Америка бардаро танировка ҳуҷҷатош чанд қай? 2 моҳ танировка дошта 2 моҳ ҳуҷҷат утилизатсияҳо шамхати бардаро марама дагирди чарх мезанем. Ҳай мошинча ака танаш шакраска талаб нест. Бардаро бугумтон ки XL нархош фарқ мекуна. Мақсад мошини тозаи бардаро қиматай. Лекин нархи даста сай ду гуруштела объем мотор севнима чи марамоз як ҳолати ана салон шо мебинем. Марама салон кожни салон мебел салон кожни салон дай бардо XL тоза сборка Америка без ключовой доступ 4 дар электроблокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат климат контрол системаи музикаи JBL люкам дора бардаро объем мотор севними 6 цилиндра марамат ҳолати фартуки пеш чашкои пеш марамат ҳолати пешиш винкои гужоза дагия ҳамин тарафон хулас нарш боша бардаро 117000 сомон боз муомила мешава рақаму табугака 741 1000 марама рақаму зер навода занзай алоқа дабрем. Ассалому алейкум подписчикои YouTube канали тоб мошина ва каса созен хубен зинда ва сарбаланд бошед. Ман ҳазор раҳматон мегӯям ба дастгирии беҳтаринтон ба дастгирии беҳтарин шумо ин старти бозии нава хай дромаден диден тамошо кардем.
ба дастгирии беҳтарини шумо мо ҳар ҳафта бозиҳомон гузарондаиста метавонед айҳози айбозии нав чиптоатона харидорӣ кардан бигиред 556 320 салом наиз чекта партовиш тӯжи автоматии иштирокчии бозӣ мошед. дар ин бозии бурдноки мо бардаро 3 та шоҳиҷоиза ва 120 конвертҳои пулияи бардаро ана кадоме 10 дона чипта харидорӣ мекунанд, якта аз ҳисоби канали мо шумо да тӯҳфа мешава бардаро, 3 ташам бигирен, 3 ташам ясм туғрӣ мегира бардаро. Як дарбора биё шогирд пеш биё дарбораи мошинаҳо маълумотро метавон. Шоҳиҷоизаи главни мо шумо на Мерседес сечкачаи 200 кузов мешава ки сечкаи абёни комплектация элеганс бардаро абагрев сидани фул комплектация абё моторш дай ди автомата чихеле ки бисёр хоҳиш мекардан сечка шава ина маҳрамат диюм шоҳиҷоизаи мо Opel Sedan бардаро полни мошин губкават шумализатсия кардагия 4 та дискачаи шапалок размери 15 бо чӣ дора ҳуҷҷати солона утилизатсия чашкиёш варид нест фук пеш қафош нозада динасем шоҳиҷоизаи мо ваз 2107 ин 07 ма ҷавоб мегум дами ватани худмон нест ин састани ба кадом хотир нест даи састани соли 2011 радной пробег 32000 ҳама одами кадоми ҳамира бурд мекунад биё агар ҳами радной детал радной краска наша ма дар болои ҳами 50000 сомон пулуш метун бардар. Мошин гарени тоза састани пеши бозора дискачои размери 16 торс дора солона ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш кардаги хайс тарча диден чихе мошинаҳои пеш мемону и ҳамаш ба дастгирии беҳтарини шумо фақат лайкора бизанед чекотон апартонед ждат кунед рӯзи финала и бозиҳои моро медонед ки тез мегзара бардаро ба ҳамин хотир салом нестен чектон апартонед шумо автоматии иштирокчии бозии мо мешин дарши рафтед навори мошинбозора то охира лайкора мезанем тамошо мекунем ҳаматон омад бурбори хонем бардаро боз як мошинчаи навбатӣ бачаҳо F10 хоҳиш кардан дизел бардаро корейский вариант марҳамат кадом успед кард оша солш бо тимболи 2012 сол бардаро таъриф ҳуҷҷатҳош чанд қа 1 сол ҳуҷҷат таърифка доштаем марҳамат як ҳид чарх мезанем бардаро мошин хубиш дар чаки дизелос дизели харидиш зур шидагия бардаро марҳамат ҳолати тараф марҳамат ҳолати қафош biz як ҳолати салон шумо мебинем марҳамат дар қафо мебел салон кожни салонаи бардаро потолок штуза неки мошинчаш арзандаи ба пулуш бардаро 4 дар электро ду тарафа мултирул рули м-пакет дай бардаро коробкаш боша автомат бардаро климат контрол монитор калон ё моторша кишо акас каменко ҳар ди тараф лифтай бардаро голограмм ҳам дора марҳамат як ҳолати моторш ҳам бидем бардаро абё мотор ана ди дизел дай бардаро марҳамат ҳолати фартуки пеш нозада мошин корейския бахша коя тараф месен наш боша бардаро 100 чанд сумш монеме бача чанд наки хеле қимане 125000 сомон боз муомила мешава рақамота бугӯ 4 та 3 943 марҳамат рақамо зер намуда занза алоқа дабрем бардаро Opel Astra караван гарени мардум бисёр мешам додарҷон рафти ата пеши бузургша сёмка кина марҳамат бардаро харидоро бошанд мошинча агар қимат ҳам боша беҳимат ҳамин бардаро соли 2004 лабои кабуча солона ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш кардагитаи мошин умуман кор надорам мефурӯш ҳаиш мекунӣ тамом дискачои selection свечам пеши бузург комплектация enjoy марҳамат як гирди чарх мезанем бардаро марҳамат ҳолати тараф марҳамат ҳолати тараф акар рости хитон медонем бардаро кам тарами астраҷио кам тар қиматам ба ҳамин хотир кам сёмка мекунем бисёр бардаро ки хоҳиш мекунанд мегӯянд қиматам боша ба навор бигем мо бинем мегӯям бардаро марҳамат нозяк мебинем ҳолатҳои отсекҳои багаж қафош нозада кафидагӣ даридагӣ надора рамош тоза яка мега марҳамат як ҳолати салоншо мебинем марҳамат себолтошам кафидагӣ надороғе дарои қафо рӯшноӣ марҳамат салонш топ тоза химиска кардагӣ тозак тайёр ду дар пеш электро ду тарафа мултирус шток прибори колсадор бардо коробка механик кондитсионердор хай комплектация enjoy ай ҳама зуруш мешава бардаро биё капоча кишо раис абё мотор 1.6 инжектор ҳолати фартуки пеш нозада бардаро марҳамат ҳолати чашкош хулас нақш боша бардор нақша мегумтон талхатон накафа хай бо савдо мешава 94000 сомон боз муомила мешава рақамо табугака 200 28 28 200 28 0013 марҳамат рақамо зер намуда занзани алоқа дабрем